امروز سنه 21 январи соли 2020 дар хоҷагии деҳқонии Пӯлод Бобокалонови ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кишти барвақтии картошка шурӯъ шуд. Ин иқдом танҳо набуд. қабл аз шиноидани картошкаи барвақтӣ дар толори ҷамоати деҳоти ғозиён семинар машварати назариявӣ оид ба кишти барвақтии картошка баргузор шуд. Дар кори ин семинар муовини раиси вилояти Суғд Рустам Каримзода, сардорони раёсатҳои кишоварзӣ, намояндагон аз хоҷагиҳои калони картошкапарварӣ ва олимону кишоварзон иштирок намуданд. Мақсад аз гузарондани семинар аз он иборат аст ки солҳои охир майдони кишти картошка дар хоҷагиҳои кишоварзӣ зиёда аз 16 000 гектар бо хоҷагиҳои аҳолӣ қариб 22 000 гектар мо кишти картошка мегузаронем. яъне қариб 10% заминҳои корави обӣ ба картошка банд аст. Масъалаи асосие ки ҳозир мо истодаст ин масъалаи баланд бардоштани ҳосилнокии картошка. аз соли гузашта 200 центнер зиёдтар мо ҳосил гирифтем, лекин 200 центнер барои самаранокии картошка ин қадарам рост намеояд. картошка яке аз сабзавотҳои аввалиндараҷаи ниёзи мардум ба ҳисоб меравад, аммо онро барои босифат ва ба талабот ҷавобгӯ намуда парвариш кардан, тухми он бояд дуруст ва замин нарму ба талабот ҷавобгӯ бошад. Рустам Каримзода, муовини раиси вилоят, дар ин семинар бо деҳқонон ва роҳбарони хоҷагиҳои картошкапарварӣ машварат намуда, доир ба ҳосили ба даст овардани ин намуди сабзавоти ниёзи мардум ва захираи бо манфиати он ҳарф зад. маълумотҳои оморӣ дар ҷанбасти сол кишоварзони вилоят тавонистанд ки дар ҳаҷми 450 000 тонна умуман ҳамаи намуди картошкаро истеҳсол карда барои баланд бардоштани ҳам ҳосилнокӣ ва ҳам таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми худро гузорам ва мана чизе ки таҳлилот нишон доданд ҳамарӯза зиёда аз 200 то 400 тонна аз шаҳру ноҳияҳои деваштиш, Истаравшан, Кӯҳистони Масчоб, дигар минтақаҳо ба дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ картошкаи истеъмолӣ содирот карда шудааст. ва ҳоло дар анборҳои тамоми хоҷагиҳои тухмипарварии картошка зиёда аз 76 000 тонна картошкаи тухмӣ захира карда шудааст ва ин ҳам барои картошкаи барвақтӣ ва ҳам барои картошкаҳое ки дар дигар мавсим кишкарӣ мешаванд захира карда шудааст. Фирӯз Абдунабиев, номзади илмҳои кишоварзӣ оид ба интихоби дурусти тухми картошка, санҷиши ҳарорати замин, истифодаи нуриҳои минералӣ ва интихоби дурусти он маъруза кард. Мавсуф тамоми ҷузъиёти кишти картошкаи барвақтиро бо истифода аз тахти электронӣ ба ҳозирин фаҳмонид. Картошка яке аз зиёратҳои ба гармӣ, яъне ки гармиро дӯст намедорад. Аз рӯи пайдоиши худи картошка худи кӯҳҳои анди амрико пайдо шудагиаст, худи растании картошка ки ҷои салқину хокҳои мулоимро дӯст медорад. вақте ки аз температураи хок -2 градус ёки температураи плюс аз 30 градус боло шавад, афзоиши картошка қатъ мегардад, тамоман қатъ мегардад. чӣ ки дар слайдо мебинед, дар онҷа ҳангоми афзоиши ёки температураи хок аз 30 градус баланд шудан, картошкамон ҳам хеле афзоиш меёфта, яъне ки враждение мегӯяд ба забони русӣ бо сабзиро ба амал мебурад. яъне ки картошка майдача шуда сахт мешавад ва аз он картошкаи нав сабзидан сабт мекунад. ин проблема солҳои охир сол мушоҳида шуда истодааст. мо ҳаракат карда роҳҳои пешгириша дида истодем ва хушбахтона якчандта роҳҳои пешгирӣ ба даст оварда шуд ва яке аз роҳҳои пешгирӣ ин риоя кардани муҳлати кишт. ин семинар аз он ҷиҳат хубӣ дошт ки дар баробари маслиҳату машварат имконияти хуб барои аз наздик бо таҷрибаи ҳамдигар шинос шудан буд. деҳқонони картошкапарвар аз шаҳру навоҳии вилоят имконият доштанд ки дар ин ҷо бо ҳамдигар шинос шуда аз таҷрибаи якдигар ошно гарданд. ман ҳамчун мутахассис тавсия медиҳам ки оянда ва усулҳои бисёртар агротехникӣ, пешгирӣ ҳамин касалиҳои зараррасонаро кананд, деҳқонон истифода баранд, сони усулҳои биологӣ истифода баранд ки бо муҳити зист, бо ҳамин истеъмолкунандагон ба зарар нарасонад. бояд ки ҳосили дилхоз гиранд, ҳосили баланд гирад, чунки доимо инсектисидҳои ҳархела агар истифода бурдан гирад, агар
ҳамин зиёни ҷомеа ва зиёни ҳамин замин ба расонданаш мумкин. инак қисмати амалии он семинар баргузор гардид ки дар сари замин намояндагони хоҷагиҳои шаҳру навоҳии вилоят аз қоидаҳои шиноидани картошка бо усул ва равишҳои технологияи муосир ошно шуданд. онро олимони соҳа бо ҷузъиёташ фаҳмонида ба деҳқонон тарзи шинонидан ва нигоҳубини минбаъдаи онро фаҳмониданд. аввал дори метӣ дори амафос камтар тагашва барои мулоим шуданаш номаш мана кам кард инҷо мо як 4-5% хок андохтагӣ бо хоки органика андохтагӣ пораҳои баъд мани линганда хоки сӯхтагай пораҳои ки сӯхтада инҷо биё секин тагаши мепаттои барои нарм доштан. лозим ба ёдоварист ки дар хоҷагии деҳқонии Пӯлод Бобокалонови ҷамоати деҳоти Ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки барои картошка 90 сотиқ ҷудо шудааст 22 тонна картошкаи барвақтӣ гирифта шуд. дар вилояти Суғд аз кишти барвақтии картошкаи соли 2019 280-300 центнери яъне 28-30 тоннагии картошка истеҳсол намуданд. минбаъд барои рушд додани картошка дар миқёси ҷумҳурӣ ва содироти он ба хориҷи кишвар тадбирҳои лозима пешбинӣ мешавад. ҳамчунин қайд гашт ки санаҳои 20-25 марти соли равон дар вилояти Суғд иди картошка баргузор мегардад ки дар он аз 18 шаҳру навоҳии вилоят иштирок хоҳанд кард. гузориши Парвин Аҳророва, Нодирин Асимзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.